То охирша тамошо кунед, нагзаронда чӣ гап мешавад. Мурғ чаро басни мара ҷанг омада, нагрез Мама Шариф. Рали канишон. Тамом бугаз. Худат бихӯ, аю нара. Дона дона гандуморо мурғо хӯрдан гирам. Шавоз дона кунем, мехӯрем гӯшо тона кунем. Я бо чиш намак дора. Тари намекунам ака, бема бикунем. Диди ака? Ҳаёт мета. Ё фира баро хира баро чӣ гӯ? Ма да болои хар, ма да тори нилуфарам, паворот. Такун шом бизанам, додарҷон. Битам охири. Ждать кунед клипа иншо. Ҳамон сеткара биги биё, короче. Баъд овора. Короче, гап задан гире, озатон мебиёҷада. Короче, соат 9 шид. Намедонам барои чӣ. Сабабҳои номаълум кати. Ягон кас сабабша намедонад. Ман нештам, ман нештам. Короче, бародарои азиз, ози ралика мебинем ҳунаршаку корҳои хоҷагиро када метавона ё не, ва будае ки корҳое ки Маҳмад Шариф мекунад ралика наметавона ё не. Ози мебинем ва дальше ҳама каса тамошо мекунем, ки чӣ гап мешавад. Метавонам обязательно. Ин ҷое ки Маҳмад Шариф зиндагӣ мекунад, кӯдакиҳош ҳаминҷа гузаштагии полния. Автобус павтобусо ира хай ӯ видеода касе дида бошад, дида бошад. Иҷа иҷа чӣ будай? Сузанакдара. Сузанакҳоро би ба номи Алло. Боз короче боло эй ҳамон кӯҳ мерем бародаро. Гандум, дара, пара, хар, трактор, трактор, корбор уҷай короче. Боз ралка мегирем, ҳамон боло мерем ба нива 40 минут раҳ будай. То Халҷон, дар майдакитон сузанка чӣ хел мехӯрдин? Куҷош меқавидӣ? Айдум баш. Маруш. То ай парш мехӯрд, мо айдум баш меқавидем. Бо вақти қавидан думша чӣ қад кард? Думша қад мекунад, бз када. Бо мо чӣ мекардем? Пароша нимша мебуридем, сарш медидем, дар пешмон мегашт. Шумо мекардем? Изо намекард, чӣ парандаро азоб мекард. Паранда? Вали гер, тай. Ай манам. Дига ҷои шавқинам ё мехӯрсандирам. Алло, эй бародаро, гӯш кунед. Ҷои чӣ шондаем? Гӯш кунед. Ҷои вип шондаем. Каламари вип Эй Шариф аби, эх чаранг акара кушкада. Ранг акара кушкада шлапача шаби. Ишо, тумане, ишай ману. Вай май. На даст надо. Ё панама бидоз, ё очки, очки ҳам медозам. Ё панама бидоз, ё очки бидоз. Бақапштай меғата. Ҷои чари шодаем гарани даштик шуд беҳтарин зур. Автобус то сахва наерава. То сахва таё. Даронаш пури репер дай. Дар шава ки тухм кардагиам. Бародарои гиромиқадр, оз мо хоҷагӣ ва корои нами мардикорӣ мекунем дар деҳа. Чанд қайд дастмония ва чанд қайд ки Муҳаммад Шариф метавонад, бо мара ёд метавонад. Муҳаммад Шариф мара ёд метавонад, обязательно шуморо нишон метем ва шумо фақат тамошо кунед, ҳаловат баред. Ва мақсад корое ки Муҳаммад Шариф мекунам, боварӣ дорам ки ралик наметавонад келас каби вало нагла давида сай бар девол дор. Ҳеч ҳеч намекунад ура. Келас ка газидаям песида. Не, не. Блад, бой метем сиён кара ралик. Ва шаҳид додам, ман тарсам охи. Чӣ намеган, ё аҳлан қатим ҷуран. Аҳлан, аҳлан, аввале, аввале. Чизеро ки Муҳаммад Шариф метавонад, ҳамун корҳоро ман боварӣ дорам ки ралик яхеша наметавонад. На танҳо Ралик, бисёри одамо ози нишон метаҳад иҷа ку айдаси иш чӣ кор мея, бо айдаси иш чӣ кор. Мисол Муҳаммадшариф хонда метавонад Ралик? Ишқи аввал ҳар рӯхара. Не, Муҳаммадшариф хеле кора намекунад. Муҳаммадшариф бачаи зира. Я бор ду бор карди. Я бор ду бор карди, ма тоба карди. Пез ака. Сояши дидӣ? Салом алайкум, бародари азиз, тамошобино, айни ҳол одамое ки моро тамошо доранд, хуш омадем дар канали Мирзошоу, шумо ҳузур доред. Бародари азиз, ҳозир мо и выпуск мегӯем ки як видеое кунем ки ана мардум да бифораву мисоли гап ай тамошои ҳамон чиз дилгир нашава ва як чанд лаҳза вақташ хуш шававу. Ҳозир мо омадем деҳаи Маҳмадшарифшон, қатъи Ралик, якум выпуска қатъи Рамазон додарам мегзаронем. Корҳои деҳа мекунем, мисоли гап ягон коре ки Маҳмадшариф мекунад, мебинем ку Ралик ҳам кардан метавонад ё не. Номи барномаро чӣ мемонем? Ман ҳамеша придумать кардам, бо аёдум буромад. Ҳозир номи барнома мешава «Як рӯз дар деҳа Ралик». Чӣ хела идея номи барнома? Як рӯз дар деҳа бо Ралик ва Муҳаммадшариф. Як рӯз дар деҳа, хештег як Ралик. Номи деҳа чиай, Орзу? Оҳ, номаро гуфт. Дар тарафи Лаҳур, деҳаи Галахона ҳузур дорем. Иҷа ҳамахе афтоам боша, шамолакай, кайф кесем. Ҳозир ждать кесем ки Нива биёя, мо тори кӯҳ бирем ва дараву харсувориву таппакуниҳои Ралика бибинем. Нива даву дим бурем, мешинем. Хеле ощущение? Беҳтарин, ман мекунам, ман сайра қишлоқ кунам. No problem. Мо чӣ ки мисол ҳайҳӯй мекунем, мегардем бо болои ҳами дар қишлоқ ҳам бисёр кор кардем кӯдакиёда. Ман бовар дорам ки ҳамаи корро метавонем када. Ралик чӣ коре ки нами патсан метавона када. Наметавонед, ахил мака. Наметавонам. Як ту як сол, ду сол бо Ралик калони, я ду муза Ралик пеш пушидагӣ. Ралик муш бизанад, девор чапа мешава. Хай, оз мебинем корое ки Муҳаммадшарифи 20 кило мекунад, Ралики 80 кило мекунад ё не. Мекунӣ? Ҳамон оз дар шумо барномаро мебинем. О, наму кӯҳ мерем, ози кори наму кӯҳ мерем. Аиҷа просто хеле метавад. Мо ака Мирзо хати ҳами Нива хати граница мегзарем, ҷангал мерем, кӯҳ мерем, хеле коро борем, криминалем. Ауе жизнь рэп. Короче, хиёл мекунем ки выпуск зури баъд мегзара, бародаро. Чилика боло кунед, касе намаъқул мешавад, касе намаъқул мешавад, чилика поён кунед. Лайку дислайка дар назар дорам. Бо мо бошем, бародари азиз, мо кора сар кардем. Хеле бекор будем, як моҳ, 2 моҳ канал хоб буд, чизои но дар кор мекунем. Акай пас навигарӣ мешем хати Маҳмадшариф. Выпуски деям касеро дидан мехоҳен, хитон шумо медонед ки ман дар киҳо дастур неем. Бародаро, додарои ман киёанд, бинависед номашонро дар комментария. Ман кӯшиш мекунам ки барномаи ояндаро бо қатъи ҳамон бигзаронем. Бием қатъи Маҳмадшариф дар чӣ кор бора. Чӣ мут каям, хе ягон чӣ бугӯ? Ай, ништяк бошем, бонеше иҷа дам бигирем ба ҳазур. Чӣ кор мефармонӣ, Ралика? Иҷа дамгирӣ наёмадем. Ралика, акай Ралика баре мегӯм, ай қадарав кунам, ҷа гандуму мондагӣ эде, и қадарав куна буд. Иха бикаша. Иха мошин да бор мекуна бикаша. Мешава. Намина бора да як комбайн овардагӣ, ку ҳай када метавона ё не? Мекунем, мекунем, обязательно коре мекунем ки ҳамин барномаро беҳад ба сатҳи олӣ бигзаронем ва чие наре дорем дар деҳа нишонтон медиҳем, бародаро. То охирша тамошо кунед, нагзаронда чӣ гап намешавад. Баъд шумо бо бигӯен ки корое ки мо накардем дар ёдмон биёрем, бинависем ки барномаи дигар мисол ҳамун одама биёрем, ин хеле кораш бифармон. Мо мехонем ва ҳамун корро мекунем. 10 минут пас я секрети зуро ҳама да мегӯям. Ова. Обязательно. Зури баъд як навиҷаш. Чаро басни мара ҷанг омада? Нагрез, Мамашариф. Мамашариф нагрез, ама касам мезанам. Ма ка пишти хитм пеш бетарзу. Марғи бузбала. Маумр як гӯши шикастагӣ. Ҳама дари ташкилия хиёл шуд чӣ? Мухлисои ман компот шоколад. Чӣ давидан ай пеш омадан? Мандем ба. Съёмка да бағалтем гуфтам. Ассалом. Ё дорам. Ина меган Ралик мухлис надора, мухлис надора, ина мухлиси Ралик. Я чагура сар та мухлисам. Я ник мухлиси Мамашариф ам дурӯғ мега. Юра, юра. Габза, габза, габза. Ужлум. Бай даноям аш гӯяй ташнан. Ай уж дави дави шилам биди жавре. Дави дави шилам биди. Башкам. Силам бихай парондам пошта. И Мамашариф, и оғла иҷа. Мала кама. И тапак мапак чӣ мекунӣ? Навожи қиркиам вафту ту каги ора. Дурӯғ нагу, навои қиркиро ту каги. Намедонам, хеле ҷо гарани маъқулай. Дурӯғ ха. Не, ман серьёзно мепурсам. Ана ҳа? Ана, ой, гузи. Баъд дига биханде. Ҳар моро дид рид. Мухлисо бо омадам. Не, ёгали серьёзно, биё. Мухлисо омадеси. Ано? Гузи чара биҷошак дихӯра. Рали? Гузи чара эзаги видаги. Э бача, иҷо оғлаю ки марғона ҷамъ. Маводик. Маводик родной. Хе кино тамошо кунед. Драни оғл медрай, драни оғл при мирғай. Маводик ҷон. Ваканира нишон медиҳад. Ралика нишон. Тамом бугас. Шоколад ки. Шампот. Маводик ҷон. Дар таоли десташ ки Ай хурӯз деёна буда ин. Хурӯз ҷентлменай. Парида наметавонӣ пар ҷо мепари бугу. Марг пари дил кафид. Чӣ оғли Мамашариф? Оғли Мамашариф нагу ай. Соҳибош надорам ре. Соҳибош омада. Арама. Пра худат хараб. Ёру дона додам. Не, биёрише. Грехтам. Дитазам грехтам. Ай, я сония. Дорам при балала ҷамъ кардем мирғо. Шариф, ин 200-300 та индук мар дора намегири калая ча бихӯре. Шумо на калубо шави бурки буги. Вахдо? О, кала ша мегири. Не, не кем ба як шарт хутон меқапе. Ма биқап мияча. Вахдо? Короче, роз яча меқапем, на миёнаш куза ҳамро мегирем. Худат метавонӣ киштам, Шариф? Э, не. Ман натонистем, я балош мекунем. Ма кор дорам, хеме қап ма ягон кас калаша мегирад. О, морга нақапем дурӯға карачкара биёр жар ки бугинам. Пари. Уже ях кардагия. Мисли холио ма бо ман накшем. Не, буги акал. Калониша намегирад. Чӣ ба? Биё, аршавги биё. Барои тануш надора. Ҳеҷ гап надора. Ҳеҷ гап надора, хиёл. Бародаро, ралигози мирғора омета ё бовора? Бовора, Бовора омета, бовора. Гӯй ки дар ёрда. Бе, те ёрдам бошад, те ҳамаша Ман шуда мекунам. Бовора, санг авз кун. Ай, о, дода на, ки дуда кани метона. На тарсе, бача. Тарсидам. Ай, дур монде, 200 роз кес. Охи, хушон, на, нарасида, агар. Ё, нишам, о. Баланс дорӣ? Ишам беси тишо дора. Таноша шонак лолок. Тарсе бача чӣ намегӯям. Саш бикун. Ма, братан, шей на, бе. Исе. Не хурдаста. Не, охи тамом не, ишам хӯрад. Биза. Чиста оби магазиния. Минерални шамбари. Мала, аг худат бихӯр, ай нара. Ана разбор кесам. Биёен. Сера. Пат тавшон. Бигӣ дега. О. Бетагира. Муҳаммад Шариф биё. Бас айшма. Айш меша гандум. Ака аз мо бардоштӣ. Дона дона гандуморо мурғо хӯрдан гирам. Занана бузбала шидан гирам. Бародаро гирам қадр. Чикали шумо дидесте на тарсида. Мурғоро дон додестам. Ма дӯст медорам кори деҳара, мехоҳам оянда агар худо умру мадроз кунад иншоаллоҳ насиб я ҳавлӣ бигирам мефорам навхали фақат корҳои навхали мардакӣ кунем на фақат гире пери пери пас бас кунем. Бародарро бигирем, бародарро. Чӣ хел дай афшоня кардам? Беҳтарин ва худо беҳтарин бо بریم ولی تپک مپک کنیم تو ممکن بود دیگه خیلی بد و دیخش کنیم. یعنی обязательно تپک میکنیم. کاری که زریعت نمبرم. Нест хиу бикна бояд Муҳаммад Шариф. Не бас камера буғаври. Не монят таргам. Муҳаммад Шариф. Ту бера бес. Ту метони ҳамин кора када. Аммо ман аки и бояд бикна коро ки ту метони када. Бародарои азиз, ози бояд ралик тапак бикна. Агар духтар қишлоқӣ бошад, мухлисе. Бо нагӯем ки ралик наметона, тайёр ай любой кори қишлоқ да. Марама духтарако хонашон аз сақолӣ биен. Тапактон мекунад, тапакни ҷонтон халос мешавад. Бо мекунем, мехӯрем, гӯшотон мекунем. Биред Муҳаммад Шариф. Оз мерем науҷа бо карточка мечинайқа. Бигӣ. Брез не, худат бигӣ тапак. Биё ба брезу хиҷа як Оли кама, и го кама. Но салимтара поли брезу. Поли брезмаш. Басай, басай. Не нарезе якам як тапак. Да, та мекунем басай охи. Хиҷа битана мешава ози. Як ду та зиёд мешава. Як гала мешава. Бигӣ ку медонӣ ме шури тапакай хеле. Чала табиги. Хаош брез. Чала табик як. Мо бидозаш. Не ҷазир. Биё брез брез. Биё ма даст. Гум мешава, мо бесадатан, наш? Се чили кахир, ка бидозаш Муҳаммад Шариф. Да под дозе. Брез. Доста брез, бо читаш накунӣ. Бишур. О. Баъд ак ҷое рафто мекуна Муҳаммад Шариф? Ин оҷа мебара авто. Да тана ау чизо мечаспонам ша? Ба тапакҳои дигар. Ман хамбарёнш мекунам. Брез брез Муҳаммад Шариф камаю. Ака бамаза? Брез брез брез. Я бо чиш намак дора? Бихел, бихел. И қаво мо барои дастшӯӣ шуд. Не оҷа оварда. Сери кати биё. Ралик молодец. Ралик раис нест, дидӣ? Ин любой кора буда. Ва, ва. Мисол одамо хиёл мекунанд ки бисёр реперо, блогеро, аммо тайёр хӯранда. Тайёр шуд мегирам фақат мерам мехӯрам. Ин охираш тайёр ки сай мехӯра. Ай тапак ни рей натонисти. Адам хӯри о. О наҷа. Мешури хеле чуп-чуп мекунӣ. Бреза мехоҳам. Не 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 о бисёр. Қоқ нашавад тапак. Ака, тарих намекунам охи. Чӣ намекунам? Ё ёрдам те охи. Ин қабаки дар тармону нахели тап дар зими тап тап шуд. Анам хели. Тап тап шуд. О, анам, анам тапак ши. Э, тафери нақати су. О, рой ки бугу. Тамом, бояд тап. Ана барша бичина тап. Амуже тапак ши. Адар рой ки бугу. Якта, анам хели мекунам. О, вақти фери рой ки бугу адар. Ай қоқ мешад. Нав афтои ягоншо қоқ мешад. Не, утари намекунам ака. Бе ма бикунам. Метонак тура. Я тайёдиш. Бе оли рали. Нигоҳ кун. Мама Шариф я тайёд мета. Нирай на нигоҳ кака. Нигоҳ кака. Диди ака? Я тайёд мета. Ира хои чош-чошак намекунам. Тапкои ралик брида омад. Тапкот брида, эй бача. Яла ай сар кунам, а? Э, чӣ хеле маъқулай такайна. Ай тариш мекунам. На? Ту тапкои бузбала мекарда. Хан гиби аҷиши. Гиби аҷиша дида? Ина мебарӣ? Ин авҷа ин хе остак мемонӣ ва не тариш мекунӣ хай иҷа онҷа мест. Ин ай ранги нав хез. Ва не тариш тунукш мекунӣ не тариш. Нахе мекунӣ? Ана не айса. Ва хеш чуғурӣ меша. Тапки трам бри. Ҳа? Бридаши. Охи ози ӯ кам дора. Обуш мескан, да? Дасту ҷадиш. Бале, Биё об тавои ки қа. О, чун. Парш кард. Ин қилик ай чӣ брез? Қопча. Вай най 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 ракай сана. Ай сана. Айса. Ушам парк. Беги хеле парк. Би ёрдам ши ёрдам. Парк ма Шариф ҷон. Не тапкои кагиша парту. Ана нав тап. Э, не, ам хе о биё. Даст каша кич кун. Ана, ана хе куллаш кака. О, ана ёд гирифт. О, меша. О. Дай мне поспать, мне Калион соз куниш охир. Тапкотон бизе. Аташни. Тапак кесам, тапак. Э, ака хе. Намекунам охи. Ку ака ёд додум. Амира ку ака ина ҷамон дику бемой. Ина тари, ина тариш кади, ина тариш кади ку. Ина ҷаш ос таг ди, ина тариш ке, ина тариш ке, ина тариш ке, ина. Ждать не бачако. Ина. Ина ака тайёр ши. Тапак. Ралик видео девмай бад меяд. Ждать не. О, ана девунай бад омад. О, ана тош додан, яна ана тош, яна биҷа, тош те биҷа, тош те биҷа, хеле кулула меша. О, ана. О, Ралик тапак каги ягон бор мардак бонӣ. Дар клуб як бор кӯдакӣ буда кай. Кӯдакида? Ана маҷбур. Ай, рай раста подам меомад, сател медонам, гӯ ҷамъӣ мерафтӣ. Ама ҳамунҷа да меовардам, баъд мекардем. Қати хона ё чао фармоидам. Каси каги медонам, ма клуб да одам меомад, мерафтем, гово меридан, гӯра ҷамъ мекунем. Бия ака шакмон беста. Ё ки лоёш кади ҷамъ кади ака. Лой бояд наё? Не, ҳичи намекунам, лекин Алло ба зеб дар мегирам. Чистаган кор мекади ака. Не, бия ака шакмон беста. О, девона омада. Гирдача омад. Я алло боша пази хиди шака. Шашлики тайёр меша. Тонистеста? О, девона кади ака. Ждать не бачако. Ина ака тайёр ши. Тапак. Ралик. Алло. Тонистест на ману ҷон? Наша. Ака ману хеле шумо дидаги несте на? Бахел. Хонаи мо нагорим да. Шлуғ да? Ҳо. Ай гопо нест ай. Ака ҳозир запрет. Ҳозир атминит ка ганҷа дам. Мо оҳ надоштем. Насиб га миомоли. Э биё ака усмон нест ака. Ая тайга накунӣ? Май брачка съёмка дорем. Ава чак сарф накунем охи. Э вай сарф намеша, пури гувай бумиян мекунам. Исроф накунем гира. Ё тайёр шидан ку бигӣ ба офис аба тапкора. Зимистон эзимшон. Ё тапкои қиматбаҳо мешанак. О, нарави чанд та? 1 2 3 4 5 6 та. 6 та чӣ кард? Тапок. Тапок. Зимистон набарашон ака. Куҷа на печка нест? Печка мо как раз ҳавли гирифтагием уда як даркор мешавад. Аки аз мош мебарем. Ман шаҳр тонистестам? Девона кардӣ ай. Ай тамом агар. Таро қишлои тари ра бина ку тамом. На тапкакора хидм кардам бародар. На бародаро ралик ралик 5 та 6 та тапа кард. Ана бози бо насибоша чиш мебарем. Карточка чӣ мебарем? Зимин куҷода карточка Мамашариф? Асан ҷара карточкаро чиндам болоша. Ҳамаша. Ебра чиндам. Рай сари хашабиё бурезам унҷа чинай. Побел, побел хар. Хар давози менем сувор мешавам, на хар тайёр аҷил бусак шқати. Брез Мамашариф хеле брез. Бараш қати гуфти ғолиб. Хеле брез Мамашариф. Э тавои. Э дистриктор ҷазира. Биё ма. Ин фери фери брез. Тавои. Асан. Ака фери кет. Брез. Брез. Брез, брез, брез. Брез. О. Чӣ хел буда тапакняка? Кайф аха. Буш чӣ? А кайсан. Бу надошт. Бу надошт, гова ё духи мешапанд. Хеле гове ки ҳар чӣ мехӯрда, чӣ мехӯра ки бу намекарда тапкош. Фикрам гови чӣ намеохара ки гӯш букунад. Говошо шуд кадар гӯш нагира. Хай, ҳоз мерем бо ягон кор дига мекунем, бо мебинем. Камера мекашем ки зарбиш кам. Тамом. Хараватса Lexus 500 хар. Хар 170. Lexus хар 170. Салом алайкум шерин арсози хубӣ. Бародаро, ралик ин ҳами мошинча дози мешинӣ. Метавонӣ иштагӣ харда ё не? Гап зан и мисол чиш мегӯй места, их мегӯй мерава. Айсш мезани, ис павар мекунӣ, айсш мезани, ис павар. Мамад Шариф хад. Ман хайр боҳе медонам, ман метавонам, ман кадагиам. Их меги, иш меги, тамом. Их меги мерава, чуш меги места. Иш меги. Иша, уша, я хай, ягон таша мегӯ. Мақсад деда мезаниш мерава. Деда душанбе мерава. Короче, ира ҳай мекунӣ я рес. То куҷора? Короче, ҳамун я мехами мерай, бо ай, ҳамун су миёй. Фаҳмидӣ? Мамад Шариф хати мерава охи, Не, тоқа. Шариф чӣ хати мерава? Ҳамун их бугу мерава. Ки биши? Ма пара нестим. Ай пара мест, ҳамон пари. Разворот ку? Биши охи бугардониш куда. Хеле чап ёри разворот. Мустав ши бешва дар замин. Э вай чӣ намекунад. Мара. Пош айзаи набардошта мешинам. Ой баки ҳамин. Мамад Шариф биги усш разворот ку чӣ кунӣ? Бози бе нигоҳ кун. Айсин, аяна ис мезани, мезани ус мера, ус мезани ис мера. Айсин мезани ис мегарда. Иш мегӯй места. Айсин мезани ис мегарда, павар мегӯй мерава. Биё. Их. Ха. Биза сах ис накун. Ха бугу. Сах биза? Сах биза? Чуш. Битеш чурак. Их выбрали. Ихе нафрор ман нағалтам. Ихе меғалтам, бе бифрормуш баъд бирем. Э беғалтам баъд. Э ча, бе бахто меғалтам. Намеғалти. Бахто меғалтам авашари. Бифрорш хай нағалтам. Э Ралик, бахто намеғалта, о соса мерава. А моем солнце светит на небе. Вали чорный са фристайл барои хар. Мада болои хар, мада тори нилуфарам, поворот. Масагирачаи шарам, дани момент да деҳа, қади хараки бераҳа. Ба почоти хали зан буд таноша метава. Их, их. Зан ба почот? Не, тари, тари. А, их, их. Их, их, их. Ҷонвар их. Их. Ҷонвар. Ҷонвар их. Сирку. Рали. Ҷон. Ман барбар биё чор мисраи дига фристайл барои хара. Биё ки да перевал ромадестам боло. И хар фарқ дора, ай харои бала боло. Перевал атутакада ромадестам ба тораш. Гап неста и хара, ман мешам харидораш. Леви прави, поворотники чап рост гирёнай. И хар лакида рафтестай, и хар пиёнай. Аю пара бо аспай, асп тав дора патаспай. Шалпа шидим бахи. Ҳози даври харобиём нест агар. Э, Рали, пулиша сих медава. Чура сих? Сих, сихиш ки медава. Почот хати айтаиш кавш биза? Ха, бугу. Ха. Ха. Сирку. Сирку ҷумобар, сирку. Аз ин ранги. О! Анҷа бистем акайс бия бу. Биё гад биё. Тохи биё. Биё ки телефон ғалти. Давонша. Аспа биё ки. Бидавонаш. Э, нав ҷабрем ва ёра хафош брава намешава. Чиёра? Мола чимерака. Ин айга меояд яка. Рафтем, подабре? Рафтем ан. Боз бе миям ба фикрам. Ин айга меояд. Миям? Хай биям ҷон. Биё ки да дил чи мол буни. Харср. Э ҳо, худо. Ара кош ре. Апо чотон занен? Чу, чу. Чу. Сате банда. Чу. Ихали. Чу, чу, чу. Апо чотон занен? Шакарова мекунем ози савол ҷавоб када. Шакарова. Саволои хеле ҳаётӣ ҳамин. Бародаро, хар хати омем тори тепа, тори адир. Гӯспандаи хона нигоҳ кунӣ. Гӯспандаи бобои Ғафор. Гӯспандаи бобои Ғафора. Санам. Рафта ба Немат, рафта ба Аманҷонат гӯй ки Ғафор мошини нав мехарад. 3 хона дар шаҳр мехарад. 2 магазин мехарад. Ту фақат бале бигӯй бас. Немат, рафта ба Амаҷонат расон гапи маро, хуб? Дакун шом занам, додарҷон. Дакун шом занам. Сиршон кун. Ралики подабон. Чу! Чу ҷонвар? Ҳаматон чу! Ҷонвар рафтӣ! Пеш биомадӣ! Ҳама! Гӯспанд ай хидмай. Помеда гӯшти гӯспанд, фора гӯспанд, гов гов, асп асп, хар хар. Ҳаракат кунем ки кадом да гӯшти гӯспанд дар кора муроҷиат кунанд ҳа? О, YouTube канал да бинем. Ина Инстаграмш биромад, дар Инстаграм нависен. Бо нархи арзон мефурӯшатона. Чу! Чиба мести буда? Чу! Исайк. Ису! Чу! И тараф шон барам. Дава гана ису ка. Ису! Хамат ису! Чу! Чу! Тараф. Мэ. Ису! Ама, ама, да. Давиди. Да. Чизе гуфте сай вай? Шурку. Ба охири. Ё шамсад кайса? Эй, ис набаро. Рилвестису. Бародари азиз, ина ана як рӯзи мо дар деҳа хати ралли гузашт. Оли мо болои боло нарафтем бо Мамашариф. Бинависем ки барнома кира файрод кунем ва чӣ кор фармонем. Мо оли якум бора ира кардесем, мумкин опыт надорем, ҳамин ҳисоб мумкин ягон ҷош маъқултон нашавад, бахш мепурсем, лекин ман хиёл мекунам ки ралли корое кард ки кайф кардем, ҳамада маъқул шид, мадани маъқул шид, кайф кардам. Мамашариф ҳунарҳои хичол нишон додаги нест, вале барнома қати худаш имина мегзара, чӣ коро мекунад. Хулоса бинависем ку бо кира даъват кунем ва чӣ кор фармонем дар қишлоқ. Ина брачко ёрдам расондан мода, ҳамашон ёрдами ҳамаш расид, асп шаи буд, хар шаи буд, уш чура овард, ёрдамчи овард, дастон нашудем. Хулоса додаро қати хеле вақт мо хиши дар қишлоқ кайф кардем ба худо. Мамашариф чӣ гуфтанӣ? Гуфтанем ки ин барнома маъқул шуд, комментариҳоро мебинем ку бо чӣ тари мешавад. Агар хуб бошад, давом додан мегирем, дидем ки ана гап нест, раҳмат. Ралик, ту чӣ гуфтанӣ ва ҳамун ваъдае ки аввали видео додӣ чия? Аввал да чӣ гуфтанӣ? Ощущение чӣ хел буд? Гуфтам даҳам минут давом мегирам. О, хит кардӣ? То охир тамошо кунам. Охи гуфтам ака. Хайф кардем, гуфтам то охира тамошо кунам. Бародаро хай хабар мегӯм. Клип да куҷо мегзарад? Клип да иҷа мумкин боло да боло да клип айпайш мешем ва да ҳамин раҳои ҳамин деҳа мегзара. Ва кадоме ки мисол кор бора дид, бародаро мухлисои азиз, ценит кунанд ки ма кори қишлоқ дар чӣ хел метавонам ё не. Ман бисёр дӯст медорам охири корро, барое ки кори ҳақиқӣ хел мекунам, ҳамин коре ки омадагие дар меҳнати ҳалол, меҳнати ҳалол ва дар даруни китобу чизо дин омадагия кори ҳалол ҳамияй. Ва ман мехоҳам ки шумо ценит кунед кори мара. Ман қадри имкон кардам, мисол аспсуворишам, харсуворишам ва тапак ва об додану мирғора додан, ҳамаи меёра бародаро кардем. Шумо метавонед ҳар як баҳора додам бигирен, чӣ хеле кардам, чӣ хеле накардам, рост шаб бигирен, безеб ё зуд тонистум ё натонистум, рост шаб бигирен. Ва ждат кунед клипа, иншоаллоҳ клип ҳам инам хеле мощный мегузарад, стили полный хеле деҳада. Ман боварӣ дорам ки клип зури бад меяд, байчам зурай, текстчам зурай, клип хичам беҳтарин меояд. Хай зинда бошен, рекламаи конкурса бинен, билетҳоро бихарен, сразу соҳиб мошин шавем бародари азиз ва бо мода муваффақият модарши корборомона дидаам гирем. Баъд акалҷон, ман як хоҳиш дорам. Нашоти меҳмони диюм гуфтен, ман мехоҳам ҷонона фарёд кунем. Комментария дам нависен ҳамин саволи мануда. Оператори май, монтажёр май. Ая хона як кас май. Уже қоил шест дар барнома қоил нашидам. Чапана мепӯшид. Калио кирда шебжа шляпа чапана мепӯшид. Хай, комментария да бинависем бародаро. Обод бошед. Қурутоқни мерем э. Мамашариф, а? Кстати, Мамашариф оз мо да бояд ташкилӣ кунад. Ташкилӣ чиай? Ҳоли хай набуда, иҷа ташкилӣ мекарда буда. Шакаро, ҳардуш деиман юку. Не, ҳам шакарош басай худаш, мода зиёд. Шакарош басай, о мезанем, мехезем мерем. Калаи индук гуфт бақавака ваъда кард, надидем ҳамун индука чӣ шид. Хай, хеле чиза. Ака жилани кадом шава. Ака, бучид барнома ма пайдо шид. Бале, парвардигор хит кардӣ, ниди соҳиби нивай. Ни вақт и акаи Мамадшарифай. Ни вақти ҳами ака бояд боло мебурдагмон, хай ки дар нокатугурияй. Таво гирехи охир хайрхиш кини да ова. Яку дарини охил да маҷуш дар пива ага чико мекна вақт хайрхиш да пайдо меша. И карат не ки иншоалло мерем, ҳамон болои боло мерем, карат палакай уҷа гандум, пандум, комбайн. Уже барнома буд чи дига куҷо мерем? Ҳамаша кадем. Хай дофи дига барномаро уҷо. Ту киҷо рафтӣ? Не, ту киҷо рафтӣ? Ҳай, ози ба меҳмони оянда да мерем ака. Оли бисёр мием, чанд барнома мекунем ака. Оли рафтам иҷи. Охи ям қаждат кен светомон мур на. Сари палак мерафтем, табил харбузчини дига чи буд. Меҳмони оянда да ака мерем насиб боша. Наздик боша меша, ба палак боша меша. Не, ҳамин рӯзои наздик уже ҳафтаи дига намешава. Ҳафтаи дига меоем, мумкин 3-4 рӯз пас биёем ака. Мерем рост ҳамон боло қуям мекунем, барвақт ака гармин салқини қатӣ. Баъд чӣ мекунем? Клип. Як клипи зур мекунем, Мамашариф қатӣ рали клип доран, ҳардаш дар ҳамиҷа мегзаронем. Ҳаматон ба худо бачаҳо. Мамашариф қурутҳомо ташкил кард. Гап не, раҳмат Мамашариф. Модарат кардам? Гап нест. Модарат кардиро? Раҳмат шукр. И мумкин ози тавақ да видео майда бия, видео майда бия, где тенам қадар аст. Ова, Мамашариф адл дада не тавақ медод. Да майдакиш дами сарин шуд. Короче, мо тавақа калон шад. Боз юш мекард, мегуфт, барои мегуфт. Муса раҳмат калон, хай бародар. Раҳмат додарҷон. Шумо акай Рали. Ҳазор раҳмат додарҷон. Тағоҷон шумо. Мегирем хай. Ягон рӯз обязательно хонаи мо мерем. Бачако хай мо қурутҳо мезанем. Оянда ягон меҳмон дига мебиё. Саломат бошед.